дуруд бинандаи азизи рӯзномаи хатлон. Инак нашри чоруми барномаи Набзи Хатлон аст. манзур аз ютуб канали Рӯзнома. Ман ҳастам бо шумо дар барнома тӯли чанд дақиқа Набиҷони Сайдаброр ва инак ба шумо муаррифӣ мекунам шумораи ин ҳафтаинаро. Пас аз дидани макети Рӯзнома мегузорем ба муаррифӣ. ҷиҳати иҷрои дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯзи шанбе 22 майи соли ҷорӣ раиси вилояти Хатлон муҳтарам Қурбон Ҳакимзода барои қабули шаҳрвандон ба ноҳияи Фархо рафтанд. идомаи ин хабарро дар саҳифаи якуми шумораи рақами 3 зери мавзӯи фархориҳо меҳандӯсту меҳмоннавозанд метавонед дарёбед. мавзӯи дигар: санаи 25 майи соли равон дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар форуми байналмилалии тиҷоратии Бохтарфуд 2021 бо иштироки раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода, муовини аввали сарвазири мамлакат Давлатали Саид, шарикони рушд, намояндагони корпусҳои дипломатӣ, меҳмонон аз давлатҳои Узбекистон, Афғонистон, Русия, Беларусия, Ирон, Украина ва намояндагони барномаи USAID дар майдони 7-солагии Водии Вахш маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷиҳати экологии тоза ва босифат, инчунин маҳсулоти саноатии вилояти Хатлонро дидан намуданд. сипас дар толори кӯхи фарҳанги шаҳри Бохтар маросими ифтитоҳи форум барпо гардид. муовини якуми сарвазири мамлакат Давлатали Саид зимни суханронии худ дар ин маросим қайд кард ки мақсад аз баргузории форуми тиҷоратӣ густариши муносибатҳои хориҷӣ бо ҷонибҳои дахлдор, тақвият бахшидан дар самти содирот ва муаррифии маҳсулоти ватанӣ арзёбӣ мегардад. дар идома раиси вилояти Хатлон муҳтарам Қурбон Ҳакимзода имкониятҳои иқтисодии вилоятро муаррифӣ кард. афзуд ки мавқеи Хатлон дар маҷмӯи маҳсулотҳои минтақавии ҷумҳуравӣ қариб ба 27% баробар аст. рубрикаи доимӣ бо номи Набзи Хатлон. дар ин рубрика хабарҳои муҳими дар ҳудуди вилоят ба вуқӯъ омадаро ба нашр мерасонам ки ҳоло ман ҳар яки онҳоро ба шумо мехонам. суҳбати телефонии сарвари мамлакат ба раиси вилояти Хатлон. санаи 25 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳисоботи раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзодаро доир ба бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Вахш ва ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ шуниданд. иқдоми ҳафтаи ҳаёти кӯдак дар вилояти Хатлон. бо қарори раиси вилояти Хатлон муҳтарам Қурбон Ҳакимзода ба муносибати рӯзи байналмилалии кӯдакон дар вилояти Хатлон ҳафтаи ҳаёти кӯдак гузаронда мешавад. имгузаронӣ кӯдакон оғоз мешавад аз ҷониби ЮНИСЕФ ва суд созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон 4,6 миллион воя ваксина ба зидди бемории фалаҷ оварда шуд. ҳамчунин дар поёни ҳар як шумора боду ҳавои серӯзаи ҳудуди вилоят гузошта мешавад. саҳифаи дуюми Рӯзнома. дар ин саҳифа мавзӯъе ба номи Азиз Авлонов Пирихират ба нашр расидааст ки муҳтавояш аёдати раиси вилояти Хатлон муҳтарам Қурбон Ҳакимзода аз ин шахси бузург аст. идомаро худ бихонед ва лаззат бибаред. оқибати офатҳои табиӣ бартараф мешаванд. мавзӯест ки дар саҳифаи дуюми шумораи 30 ҷой дода шудааст. бихонед ва аз авҷи корҳои сохтмонӣ дар маҳалҳои офати табиӣ зарардида сухан мекунад бохабар бигардед. шурӯъ аз оғози соли 2021 дар Рӯзномаи Хатлон дар бораи 30 соли даврони истиқлолият вобаста ба шароити нашр ҳар як солдо дар як шумора зери рубрикаи ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо номи авроқе аз даврони соҳиби истиқлолӣ ба нашр мерасонанд. ин навбат аз рӯйдодҳои соли 1999 дар саҳифаи 3 маводе ба нашр расидааст. донистан дар бораи вазъи ин давра бароятон ҷолиб бошад, пас ба ин саҳифа ба шумораи 3 назар кунед. мо акнун маҳалгарон нестем. ҳангомасӯзон чӣ мехоҳанд? хиёнати ифротгароён нобахшиданист. ҳар се ин мавзӯъе ҳастанд ки дар саҳифаи 3 шумораи 30 Рӯзнома дар соли ҷорӣ ба нашр расиданд. бинед ва бихонед, ҳаловат бибаред. нарасидани омӯзгорон кай аз байн меравад? ин мавзӯъест ки Комрони Бахтиёр, корманди Рӯзнома, таҳлил карда. агар донистан мехоҳед ки дар ҳудуди вилояти Хатлон чӣ қадар омӯзгор намерасад, пас ин мавзӯъро хуб мутолиа кунед
با این سوال جواب میگیرد و دیگر فکت و دلیل های جالب رو در این ثبت میشنوید. این رسیدیم به صفحه 4 روزنامه. در این صفحه موضوع های هنر به از زر، پول حرام، 6 فایده سبزی خطلون اسرائیل را شکست داد، بانوان خطلون هم پیروز شدن به نشر رسیده است. معلومات بیشتر را اوید به این موضوع ها شما می توانید از صفحه 4 شماره 30 دریابید. اینچنین هیئت ایجادی روزنامه یک قطار وادهای ویدیویی را آماده و در صفحه های اجتماعی روزنامه به نشر رسانیدند که این لحظه یک چند تای آنها را منظور شما میگردانیم. پریزاده یا سیاوشی ها؟ من میگم سیاوش نیم نه پریزادگان. از ایرانم، از شهری آزادگان، از ایران به جنگی گراز آمدم، بدین جشن توران فراز آمدم. به خود به نمایندگی تمام ملت افغانستان از برگزاری این نمایشگاه خوب، مگر متاسفانه که بهترین روابط دوستانه را ما همراه شما داریم، بالخصوص کشور تاجیکستان. دوستان همیشگی روزنامه خطلون، اگر اعلان و درخواست داشته باشید پس به رقم‌های در زیر بوده مراجعت کنید و یا طریق انا همین رقمی که در اکران است در وایبر، ایمو، واتساپ و تلگرام روزنامه خطلون وارد شده به ممانعت درخواست‌های خود را ارسال نمایید. در اینجا برنامه امروزه ما به آخر میرسد. خیر تا دیدار نوبتی، تن صحت و پیروز و با روزنامه خطلون بمانید.